Ҳаматон ба салом алейкум бародаро ва хоҳарои меҳрубон. Бисёри одамо хоҳиш карданд ки родома ба навор гирем. Мо кам бошадам навор гирифтем. Рӯҳошон ғалтидагини рӯйамон, лӯлакчаи модараш камтар бошадам. Ин навор барои ҳамаи ҳархела комментарӣ накунедтон аз шумо бахшиш чуя рӯйш ғалтидагини ин ғалтидаги нефта ҳархела комментарӣ накунедтон. Ҳатман видеои то охир бинедтон. Студия Санҷар Медиа тақдим мекунад.